салом алейкум дӯстони азизам, рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. Умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. шукронаи аллоҳ ки моям хуб ҳастем. имрӯз барои шумо як нохуш хабар дорам. хабари нохуш дорам. хостам ки барои шумо гӯям ин хабари нохушро. имрӯз дар Москва ва Подмосковӣ карантин эълон карданд. аз ҳамин рӯз иборатанд то рӯзи 8 ноябр ё ин ки 7 ноябр карантин аст дар Москва. ростӣ ин гапро шунида беҳад зиқ шудам ва хостам ки барои шумоям гӯям. бисёриҳо шояд ки надонанд. худатонро эҳтиёт кунед, касе ки дар Москва зиндагӣ мекунад ё ин ки подмоскови маска пӯшед, ки мумкин ки боз ҳамин хел маскаро пӯшида нашавад, боз мумкин ки сахт қабидагӣ бошанд. барои ҳамин без маска нагардед, бо штрафтон накунанд дӯстонам. ва ҳамин хел ҳамаи магазинҳоя маҳкам кардагиянд. магазинҳои продукти ҳасту магазинҳои торгови центра маҳкам кардагиянд. толка интернет магазин қабул мекунанд. ай интернет ки заказ карди ай сайтошон мерай, ай ҳамон магазин метиянта мегирӣ мебиё. ин хел магазинда гашта харида намешавад дигар. ана михел дӯстони азизам, худатонро эҳтиёт кунед ва ҳамавақт саломат бошед. духтаро, мо дар хонамон ана михел якта дарахти занҷабил дорем. бо ҳам занҷабил кардаги астай чӣ хеле ки мебинед. инҷада занҷабил чанд бор хел занҷабил мешуд, гул мекард, баъд занҷабил хел мешуд. ва я мо чанд бор чида ин хӯрдам, ҳамин хел тези ҳастанд ки ина мо ай твер аз хонаи тағои шаварам овардем. ҳаминаш нағз хел об дода меистам, гул мекунад, занҷабил мекунад. бинед занҷабилакои мора аз инаш майдатар, ина меқа айна меқа калона мешавад, хел майда майда мекунад. тамом. мо якум гуламон занҷабил дар хонамон мо ягонта гул надорем, ҳамин хел толка дарахти занҷабил дорем. духтар, имрӯз мо барои бачаи майдакимона ҳамин хел дору харидем. як моҳ гишта духтур бурдагӣ будем, гуфтанд ки витамин D3 гиренша, хел витамин тиенша гуфтанд то 1 солагиша. имрӯз гирифтемша, акнун додана сар мекунем. хел вай аст, хел мечаконию кӯдак дамети 3 қатра гуфтанд тиенша. инҷа бошад боз ман барои шикамаш хел укропная вода метияму, инҷа бошад эспумизан метиям. анамин укропная вода беҳад нағз аст, барои мо беҳад ёрдам мекунад. микайҷонам хел шикамаш дар мекард, анамин укропная вода моя ёрдам додагӣ буд, шикамаш нағз шуда рафт. ана эспумизан бошад, микаилда ба пиша ёрдам додагӣ набуд, ин майдада кам кам ёрдам метиҳад. ана михел доруво, ин дору беҳад қимат будааст. ба фикрам ҳамин витамини D3 ам аква D3 май намедонам ин дигар бошад ё ин ки вай ҳардаш. ба фикри ман ки як аст, не ки моя гуфтанд ки аин гирифтате. микаилда бошад гуфтагӣ буданд ки витамини аква D3 тиен гуфтагӣ буданд, аинда бошад витамини D3 тиен гуфтанд. уша гуфта буданд ки то 3 солагишате, ҳоли мо вая додестем, айнаша бошад то 1 солагия, айн ҳамин тиен гуфтанд. анамин дороя хостам ки барои шумо нишон диҳам. ҳамин кайки ки духтур мебаре кӯдака, фақат ҳамихали дар Россия бошӣ, фақат мегӯянд ки аква D3 ё ки анамихали витамини D3 кӯдакда барои аз офтоб ки инҷа кам аст офтобаш, барои ҳамин мегӯянд ки анамихали доруи витамин T. анамихал дӯстони азизам, духтаро, имрӯз анамин либосаке ки аз синсай харидагӣ будам барои майдачамон пӯшондам. бинед чӣ хел хушрувак, хел качествашам нағз, кӯдакда беҳад зебид аст, камтарак не ки тунукак аст барои тобистон. духтаро, ҳозир мехоҳам ки кӯдакро хобонам. ман бисёртар ҳамин майдаак монад дар ҳамин стулчик хоб мекунам. ин стулчик ай микаил аст, дигар микаили мо ҳам намешинада. ин барои ҳамин ина ҷои хоби майдаҳа кардагӣ ҳастем. ин кӯдак дар кроваташ хоб намеравад, толка даста омӯхта шудагия ё ки даста хоб мекунад ё ин ки почада меҷумони хоб меравад. баъд анамин стулчик спасенияи мой аст, дар анамин баъд бисёртар хоб мекунад. ҳозир ман намина хобонда бо шумо мехоҳам ки дар бораи номаш гӯям, гап занам.
бисёриҳо дар чанд влогам мепурсанд, ки номи кӯдакатонро чӣ монден гуфта. Якта ба якта ҷавоб надиҳам. Хостам дар ҳамин влогам гӯям. Номашро Халид ном гузоштем. бисёриҳо шумо медонед, ки номи Халид чӣ аст, чӣ маъно дорад, номи кӣ аст гуфта ранги номи Микаил нашавад. Илтимос дӯстони азизам, боз пурсупурс номи Микаилро ҳам пурсидагӣ буданд, ки бисёриҳо чаро ин номо гузоштеду кӣ гузошт гуфта фақат савол медоданд. Мехоҳам, ки пешакӣ гӯям. Ин номро боз падараш номгузорӣ кард, яъне шавҳарам номшамон. ин 9 моҳи дароз мо фақат ном гуфта гаштем. Анамин вақте ки таваллуд шуд, худованд ки розӣ будааст, ҳамин ном худаш пайдо шуду мо ба ҳамин майдачамон номаша гузоштем. Анам хел духтаро, шумо макон фаҳмидед, ки чӣ ном дорад. Номаш Халид аст. шинос шавед. Духтаро, ман дар ин ҷо аз Фаберлик заказ кардагӣ будам. Курьер гирифт овард заказама. ҳозир ако дарунаша мекушоям, ба шумо нишон медиҳам, ки чӣ заказ кардам гуфта. дар ин ҷо ман амихел духӣ заказ кардам аз Фаберлик, 4 та духию, якта дигар подводка. Духиёш ба ман беҳад махқул шуданд. Барои ҳамин аз ҳамин духиёш заказ кардагӣ ҳастам. ин бори якум нест, чанд бор шид заказ мекунам. беҳад выгоднаи нағз аст аз Фаберлик заказ кардан. духиёшам бӯҳош беҳад хушрӯ, стойки аст, меистад. ана ин подводкашам бошад беҳад нағз. анамин буд закази мо аз Фаберлик. духтаро, ҳозир ман барои бегоа хали сиднай капуста сурх мекунам. ҳозир бояд мегирифта ҷудо кунам, дар анамин касукача ҷӯшонам шад. баъд мегирам мепазам. майда харидам барои худамон, қадар шаварам нағз намебинам, худам нағз мебинам. барои ин майда сафеда килош 209 рубл будааст. бас ваи гирифтем. картай лентакази 165 рубл. ҳозир тайёр мекунам. ман духтаро мехам майда кардам, камтар об андохтам, намак, танаша пӯшидам, ки ҷӯшад. камтар меҷӯшад, баъд мегирам сурхуш мекунам. ана ҳозир тайёр шудан гулкарамои мо. акнун инҷо сковородка мондам, боз мегирам жаричон мекунам. ҳозир сковородка камтар гарм шавад, рӯған меандозам. рӯғанашам ки гарм шуд, баъд иноя сурх мекунам. духтаро, хӯроки моям тайёр шуд. тайёр кардам. инҷо камтар салат тайёр кардам барои мо иштиёи таом. агар шумо хурдеста бошем, ба шумо иштиёи таом дӯстонам. хай дӯстони азизам, боқӣ дар паноҳи худованд бошед то влогҳои оянда.